Assalomu alaykum do'stон, xush омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворо конференсия ва муҳорибаи рӯбарӯи чемпиони вазни вазини Беллатор Раян Байдер ва легендаи муҳорибаҳои омехта Фёдор Емельяненко баргузор гардид. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи онҳо муҳорибаи унвонӣ барои камарбанди вазни вазини Беллатор мешавад, ки аллакай шаби 4 ба 5 феврал дар турнири Беллатор 290 баргузор мегардад. худи Фёдор оиди ин муҳориба чунин суханҳо гуфт: ман мехоҳам ки дар ин муҳориба пирӯз шавам, аммо ҳамаи кор бо хости худованд мешавад. ман миннатдории худро ба президенти Беллатор Скотт Кокер мерасонам, ки баъди муҳорибаҳои муваффақ ӯ ба ман имконият дод ки бо чемпион муҳориба гузаронам ва дар ин лаҳзаи хеле хуб карьераи худро ба анҷом расонам. фарқ надорад ки натиҷаи муҳориба чӣ гуна мешавад, ин охирон муҳориба дар карьераи ман хоҳад шуд. ташаккур ба Раян Байдер ки ин муҳорибаро қабул кард, гуфтааст Емельяненко. мо ба легенда Фёдор Емельяненко бурборӣ хоҳонем ва дар ин муҳориба дар пеш истода ба ӯ ғалаба орзумандем. дӯстон, то дебюти варзигари тоҷик Нурулло Алиев дар ташкилоти UFC 24 рӯзи дигар мондааст. турнир шаби 25 ба 26 феврал баргузор мегардад ва ҳам Нурулло ҳам рақиби ӯ омодагиҳои ҷиддӣ дида истоданд. масалан, шаби гузашта Рафаэл Алвес тамринҳои ғайриоддии худро нишон дод. ин гуна стили ӯро капуэра меноманд ва ӯ дар вақти муҳориба ин корҳоро истифода мебарад. масалан, дар муҳориба зидди Дрю Добер ва дар муҳориба зидди Дамир Исмагулов ва эҳтимоли калон аст ки дар муҳориба зидди Нурулло Алиев низ ӯ яке аз ин нағмаҳои худро мекунад. ва дӯстон, умуман бояд қайд кард ки Рафаэл варзигари хеле сахт ва пуртаҷриба аст ва муҳорибаи онҳо бо Нурулло Алиев муҳорибаи хеле шавқовар хоҳад шуд. барои Нурулло ин аввалин муҳориба дар ташкилоти UFC мешавад, ана барои Рафаэл боша чорум муҳориба. чемпиони UFC дар вазни нимёна Леон Эдвардс гуфт ки ба Масвидал муҳорибаи унвонӣ медиҳад, аммо ба як шарт. агар ки хорхи Масвидал Гилберт Бёрнсро шикаст дода тавонад, пас ман фикр мекунам ки шумо муҳорибаи моро бо ӯ мебинен. мо чанд сол шуд ки якдигарро бад мебинем. ҳамаи ин кор 3 ё 4 сол рафта истодааст. барои ҳамин биёин дар ин кор нуқта мегузорем. ман бо ӯ меҷангам, аммо боварӣ надорам ки ӯ Гилберт Бёрнсро шикаст дода метавонад. айни замон Гилберт Бёрнс ба худ сахт боварӣ дорад. муҳорибаи онҳо муҳорибаи хеле хуб мешавад ва ман бесаброна ин муҳорибаро интизорам. дидан мехоҳам ки кадоме аз онҳо мишоки хубтар аст, гуфтааст Эдвардс. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи хорхи Масвидал ва Гилберт Бёрнс рӯзи 8 апрел дар турнири UFC 287 баргузор мегардад. ана худи Леон Эдвардс бошад рӯзи 18 март дар турнири UFC 286 бо Камару Усман реванш мегузаронад. чемпиони UFC дар вазни сабук Ислам Махачев эълон карда гуфт ки ӯ чанд сол пеш чемпион шуда метавонист, аммо ба ӯ чунин имкониятро надоданд. ман чанд сол пеш соҳиби камарбанд шуда метавонистам. сабаб дар он буд ки ягон ҷангувар барои муҳориба зидди ман розӣ намешуданд. акнун ин проблема ҳал шуд. дигар ман ба ягон кас визов намедиҳам. акнун ҳамаи онҳо ба ман визов медиҳанд. давраҳои хуб омадааст, гуфтааст Махачев. бале дӯстон, дар ҳақиқат Ҳабиб, Ислам, Тони Фергюсон ва боз якчанд ҷанговарони дигар бо чунин проблемаҳо рӯбарӯ шуда буданд, ки бо онҳо ҳеҷ кас ҷангидан намехостанд. аммо акнун чӣ гунае ки мебинем Ислам чемпион аст ва ҳама бо ӯ ҷангидан мехоҳанд. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. ҳатман дар канали мо обуна шавед, фикр ақидаҳоятонро нависен. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.